Салом дӯстони азиз, ҳама каса хушомадем ба канали ман. Иҷада салати капусти тайёр кардастам. Барои маҳсулотҳои даруни салатмон 1 кило капуст дар курай, 2 сабзӣ, 1 бодиринг, баъд 100 грамм укроп, 1 чеснок, намак, оливковое масло, уксус дар курай. 1 кило капуста ба нами тарз реза кардам. Баъд 2 сабзӣ гирифтагим. Сабзии калон боша, 1 таям гирен мешава. 2 сабзӣ айтёрка гузарондам. Инам хел капусту сабзии реза кардагия мискада гирифта, болошда зелен реза карда меандозем. Якта чеснока реза карда андохтам. Шумо метавонед айтёрка гузаронед. Ягон 3 қошуқ оливковое масло рехтам. Растительное маслоям истифода кунед мешава. Баъд 2 қошуқи дига уксуси 9%. Инам хел ҳамаи маҳсулотҳои андохта хушрӯ карда алараш мекунем. 2 қошуқча намак. Капусту сабзия сахт ҷиқида алараш кунем ки хеле сок бурорада ҳамаи маҳсулотҳо алараш шава. Баъди салатмона алараш карда шудан, ай ҳама охир бодиринга реза карда меандозему. Баъд хеле слегка мекобем ки бодиринго нашкана. Инам хел салатмон тайёр шуд. Инами формочкада гирифта холодильникда мемонам то оша пухтанма. И салатам тайёр мешавам. 1 соат 2 соата тайёр меша. Салати тез тайёрай. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷада ширкати Атомиам барои шумо тавсия додастам. Яке аз беҳтарин ширкат, маҳсулотош дар ҷаҳон якум ҷо меистад. Дар ширкати Атомӣ бисёри занҳои тоҷики хидматкор карда ойликҳои калон гирифтастанд. Ай 20 000 то 300 000 ойлик мегиранд. Касоне ки кор кардан мехоҳед ё ин ки ягон маҳсулоти ҳамин фирмаи харидорӣ кардани бошед, духтаро метавонед регистратсия кунед, ба ҳазур боротона заказ карда гирен. Офисуш дар Тоҷикистонам кушода шудагиай. Пеш бор ай Россия мерафтак, масалан дар 1 моҳ 2 моҳ доставка мешудак. Аҳози боша уже дар 1 ҳафта метавонед боротона гирифта. Дар ширкати Атомӣ витаминҳои фоидаовар фурӯхта мешава. Сертификати халал дорад, духтаро ба дили пур метавонед гирен. Косметикаҳои ҳар хела мефурӯшанд. Кремое ки рӯя хушрӯ мекуна, ёш мекуна. Баъд зубная паста, айна, хулоса тамоми чӣ фурӯхта мешава. Номерошон дар рӯи экран мондагиай. Марҳамат нависен, маълумоти пурраи айхчон мегиред. Ширкати Кореяи Ҷанубӣ, ширкати Атомӣ на танҳо фикри мо, балки кӯдаконро аввалин дараҷа карда баромаданд. Инчунин ҷамъи витаминҳо ва минералҳои ба кӯдак мувофиқ карда шуда. 10 намуд витаминҳо ва 2 намуд минералҳои барои афзоиш ва пешравии кӯдакон ҳаматарафа. Атомӣ омега 3 моҳичаҳои тиллоӣ барои беҳтар намудани фаъолияти мағзи сар ба диққат. Атомӣ витамин С барои муҳофизати иммунитет ва муқовимати организм бар сироят. Атомӣ калсий бо витамини D3 ва К хоиданӣ буда бо маззаи шир барои бақувват кардани дандонҳо ва устухонҳо. Атомӣ пробиотик барои солимии рӯдаҳо ва иммунитети хуб. Барои обеди ош тайёр кардастам. Инам халдадек 300 мл растительное масло рехта, 800 грамм гӯшти гова меандозем, бирён мекунем то сурхак шуданша. Чӣ хӯроке ки тайёр карданӣ шавам, равғанша ҷӯш накарда гӯшта меандозам. Ахи равғани ҷӯшт агар гӯшта андозӣ, баъд ҳар тараф равғанакош мепарам, ада маъқул нестай.
инами равғани хунукак даям ки андозаем баъд хушрӯ бирён мешава. Ягон 100 мл равғани зағир андохтум. ҳозир иҷа да 1 кило бринҷа ош мекунам. Да 1 кило бринҷ 1,5 кило сабзи рафтагиай, 1 та пиёзи майдача боша, 2 та гирян калон боша, 1 та басай. баъд обши кати равғани зағир 400 мл равған рафтагиай. маҳсулотҳои даркория бо рӯи экран даям нависта мемонам. гӯшта да дег андохтум то бирён шуданша. иҷа да сабзию пиёза реза кардастам. инам халбади бирён шудани гӯшт 1 та пиёза реза карда дегда андохтум. бирён мекунем бо то сурхак шуданша. халбади бирён шудани гӯшту пиёз 1,5 кило сабзия реза карда дегда андохтум. баъд ина бинен сабзиёяма калон калон реза кардагиён. сабзиёи Россия мулоимакай. вақте ки хеле борикак реза мекунен даруни ошда мешкана, об мешава. барои ҳамин калон калон реза кардагиён. сабзиёш хеле хушроак меиста. инам хел сабзиам ягон 10-15 минут бирён кардам. баъд 1 қошуқ намак андохтум дегда. ғураи гашнич мурчум тамом шудагида мебуд меандохтум. 200 грамм нахути таркадагӣ, нахути замороженный да холодильник доштум, айҳавай андохтум. оба мерезем, ҳамин хел мемонем. ягон 20 минут ё ин ки ним соат меҷӯша. камтарак нахутакош мулоимаки шуд. баъд бринҷа меандозем. да 1 кило бринҷ 1,5 литр об рехтум дегда. инам хел ним соат зербаки ош ҷӯшидак нахутакош камтараки мулоимак шудагиай. 1 кило бринҷа шуштуму дегда андохтум. баъзе вақт бринҷа ягон 10 минутак оби ҷӯшда тар карда мемонам. аҳози боша ҳамин хел тар накарда андохтум дегда. обша камтарак зиёдтарак мекунем туғрӣ мешава. баъди бринҷа да дег андохтан алови газа баланд мекунем ки сахт ҷӯшида обуш қоқ шава. 1 та чеснокам мондам. инам хел оби дег ҷӯшида қоқ шуд. газа паст мекунем. кришкаи дега пӯшида ҳамин хел мемонем. 20 минут меиста тайёр мешава. инами хел аймобайн 20 минут гузаштак ошмон тайёр шуд. ҳозир алараш карда тарелкода мебардорум, абед мекунем. да 1 ҳафта 2 маротиба ош тайёр мекунам барои кӯдакон. беҳад дӯст медоранд. баъд оли савол мешава ки ба кадом бринҷ тайёр мекунен. бринҷи лазер духтарон. чанд сари сол мешава ки фақат ҳамин бринҷи лазера истифода мекунам барои ош. дига намудша не. имрӯза оши тайёр кардагии ман барои шумоям мотиватсия мешава. мехезем барои кӯдакакотон тайёр мекунем. ина бинен духтаро сабзия калон реза кардагиум шикастагӣ нестаем ки хушроак истодагиай. оша тарелкода бардоштум. ҳозир абед мекунем. касе ки абед кадаиста боша ба ҳаматон иштиҳои таом. духтаракҳои хушро кадоме ки навора то охирша тамошо мекунад. каседе ки маъқул шудагӣ боша лайк монен, подписатсия кунен. касе бе подписка тамошо мекунад комментария нависен. аз ҳаматон миннатдор мешавам дӯстони беҳтарино. ана иҷада боша барои худам завтракда кофе тайёр кардам. орешки гирифтам. ҳозир завтрак мекунам.
то обедия дигар ҳеҷ чиз намехӯрам. Ҳамин завтраки ман мешавад. Ана иҷада боша барои шавҳару мо Мақсудҷон завтрак тайёр кардестам. Кашаи тезтайёр, овсяная каша мюсли ном дорад. Инам хелда косаҳо хлопия гирифта болошта шираҷӯш мекунем, мерезем. Ҳами хел ягон 5 минут меиста, ҳами хлопияҳо мулоимаки хушрӯ мешаванд. Баъд мегирен мехӯрен. Завтраки осунаки полезни ба мазза мешавад. И хлопия дарунушда чормағз, банани қоқ кардагӣ, шоколад дораю бо хайма камтараки донагӣ андохтум. Ана иҷада боша косметология омадагиём дар 3 моҳ 1 маротиба чистка лица мекунам. Нархуш 2500 рубляй. ҳамроҳи кӯдакҳо прогулка биромадагием. Ҳамсоям кӯдакошина гирифтанд. Ман Мақсудҷону Иброҳимҷона гирифтам. Додо питса омадем. Ҷои бозӣ дора, кӯдакҳо мехӯранд, бо бозӣ мекунанд, маҳқулаишона. Баъд бисёр савол мешавад ки ҳами ҳамсоятон тоҷика ё ки урус? Тоҷикай духтаро, хуҷандиянд. ҳами якта ҳамсояи наздикак дорум, 8 солае ки якдигармо намешиносем. Рафтуомад мекунем. Беҳтарин зананд. Дар ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр, дӯстони азизи ман. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад то навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед, дӯстони беҳтаринам. Yeah.